اکا چه تلفن خریدی خودت؟ واو 15 پرو ماکس. درباره تلفن اکا یک دو معلومات نمیدی اکا جان؟ زور. من معلومات بتونم. خودت. آیفون 15 پرو ماکس. Natural titanium черный титан шагиртаги ака. Пол настройка шаданчан. Се камера калон дорад 15 25x пеш мерад да видео бошад 15x пеш мерава. Ну агар ки шумо да iPhone дар кор бошад метавонед да номере рӯи экрандagi алоқа бироед ай магазини iPhone харидорӣ кунед ранги ака 1 сол телефоно гарантия дорад ва склоч хо блок ҳамаш товарӣ кардаги iCloud ҳам шуда. Тази камеракниш ака нишон метен? Тази камеракни пешориш ака ба телефон нишон ки? Ин аст. Ё копия нестан да мақсад восстановление нестан ҳамашон ё оригинала. Кам бурак шава. Ака чӣ биромад ака? Соат. Явлад мегадӣ дига телефон касос. Қоғаз наестан. Ва магазини мо ё чӣ авиакасса ҳам ҳастан. Нами рақамҳои авиакасса ҳам метавонем ки занг занем билеттонанем ба одар мегире. Акаи Ҳусейн чӣ хел ака? Билет чӣ хел ака масъала билет? омада истай рафтани рафта истай ҳар хела. Билетҳо арзон ё қимат? Дастсрочный қимата ё ки срочный билет қимата. Там 3 рӯз 4 рӯз усу гирифтан дар курайда. Бачаҳо срочно мегирифтан 24 25 то 30000 дам аст. дастсрочный билет қимат дига дар магазини мо телефонҳои 6,5-7,5 рубл сар мешаванд. Телефонҳои Redmi A3 ва телефонҳои Tecno Spark Go 2024 нархҳошон ҳамашон дар поёшон нависондагӣ метавонед ки стоп карда тамошо кунед. Ва телефонҳои Infinix-ои Hot Play ҳастанд, Hot 40i ҳастанд, Note 30 Pro ҳастанд, Note 40 Pro ҳастанд. инҷа бо телефони Tecno Spark 20 Pro ҳастааст. Телефони 7000 мача батарейкааш Neo 3, телефонҳои X8a, X8, X9a, X9b, телефонҳои Poco X6 Pro, Note 13 Pro, Note 13, 13C, Redmi-ҳои 12, 12C, Oppo ҳаст, Oppo A58. Чиқадр гуфтем моделҳои Redmi 11, Realme 11 ва Realme 11 Pro ҳам ҳастанд. нархҳошон ахтон ина дидастаги чансмиянд. Ва телефонҳои Poco бошад ҷаи 13000 рубл сар мешавад. Itel P55 ҳастанд. моделҳои Samsung бошад 10000 рубл сар мешаванд. телефони A05, A15, A34, A25, A15 ҳастанд, A35 ҳастанд, A54, A55 ҳастанд. метавонед ки заказ кунед. доставка дрони Москва, доставка тамоми шаҳрҳои Россия ва доставка ба ҳама шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон ҳастад. чиқадр гуфтем хай акамон iPhone гирифтагиан аз установ кашмидан айди пайдашам мекушоям. метиянша бояд телефони нав омадаги телефони Neo Power 6. телефонам моделҳои Tecno-ай батареяш 7000 мачай модели чиста барои зарядаи телефон Power 6. мехамон дар болои экран барои закаси телефон.